қарзи ширкат аз оне ки гуфтем мо аз инҷа пеш аз ҳама харид ва фурӯши нерӯи барқ бағар аз оне ки ширкати барқи вуҷуд аз ҳамон сохторҳое ки бевосита худшон барқ истеҳсол мекунанд боз бо мақсади пурра таъмин намудани аҳолӣ ва муштариён ҳамасола ҳарсола аз ҷамъияти савуми нерӯгоҳи барқии Санкуда 1 ва Санкуда 2 нерӯи барқ мехарад. Ин чунин ва барои мисол аз ҷамъияти савуми кушодаи нерӯгоҳи барқии Санкуда 1 арзиши 1 киловатт нерӯи барқ бо 26.2 дирам харида шуда ба аҳолӣ бо маблағи 17 дирам фурӯхта мешавад. аз ҷамъияти савуми Санкуда 2 бо арзиши 45 дирам харида шуда ба аҳолӣ ба ҳамин нархи 17-20 дирами мешавад. Фарқияти асосӣ бо зарар ҷамъбаст кардани ҳамин фаъолияти ширкати барқи тоҷик бо ҳамин манзурта мешавад ва омили дигаре ки ба ҳамин оварда мерасонад ин соҳишномаҳои қарзие бошад ки айни замон дар ҳамон ширкати барқи тоҷик 38 соҳишномаи қарзӣ ва зерқарзӣ чӣ мегӯяд ки қисми зиёди маблағҳое ки аз фурӯши барқ ва аз фаъолияти барқи тоҷик ба суратҳисобҳои бонкӣ ҳамин ширкат ворид карда барои пардохти ҳамин қарзҳову фоизҳои қарзҳо ҷаримаҳо меравад.